дар як зиндони Вена ҷасади Роҳат Алиев, домоди собиқ ва як мунаққиди шадидлаҳни президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев пайдо шуд. мақомот мегӯянд Роҳат Алиев худкушӣ кардааст, вале вакили дифоаш ба ин чиз бовар надорад. Роҳат Алиев аз тобистони соли 2014 бо дархости Қазоқистон ки ӯро дар даст доштан дар куштори ду корманди Нурбонг дар соли 2007 муттаҳам мекунад, дар боздошт нигаҳ дошта мешуд. худи ӯ ки баъди фирор аз Қазоқистон дар соли 2007 дар Вена зиндагӣ мекард, ҳамеша ба бегуноҳиаш пофишорӣ карда ин иттиҳомотро дорои ангезаҳои сиёсӣ меномид. чанд сол пеш ӯ китоберо нашр кард ки хусусиёти раҳбарии Назарбоев ва сирри талошҳояш барои ҳифзи қудрат дар Қазоқистонро фош мекард. ва ҳоло дар суҳбат бо мо шореҳи масоили Қазоқистон дар радиои Озодӣ Мирҳат Шарифҷон аст. Мирҳат, салом. ҳоло манобеи дасти аввал ки ҷузъиёти ошкоршавии ҷасадро нашр мекунанд, худкушии Роҳат Алиевро мавриди шубҳа қарор доданд. иттилое ки ин манобеъ мегӯянд чист ва метавонед бо мо дар миён гузоред ҳоло? Деталей-то никаких в принципе и нет. Дело в том, что мы только можем опираться на данные, которые предоставила. ҳоло ҷузъиёти зиёд дар даст нест. мо ҳоло танҳо ба матолибе такя карда метавонем ки матбуоти Австрия нашр кардааст. раиси зиндон гуфтааст ки ҷасад дар дохили ҳаммоми утоқи зиндоне пайдо шуд ки дар он Алиев нигаҳдорӣ мешуд. ин зиндон зиндони маъмулии аврупоист. вале Алиев дар ин охирҳо аз масъулон дархост карда буд ки ӯро ба як бахши тиббии зиндон интиқол диҳанд то он ҷо бо омӯзиши парвандаи ҷиноияш машғул бошад. яке аз вакилонаш гуфт ки як рӯз пеш, яъне дирӯз бо Алиев вохӯрда буд ва ҳеҷ нишонаи онро ки одам дар фикри худкушӣ буда метавонад мушоҳида накардааст. Роҳат Алиев як одами хеле сарватманд буд ва ӯ на як балки чанд вакили дифоъ дошт ва онҳо аз ин ҳодиса таконзада шуданд. се вакиле ки гуфтаанд ба худкушии ӯ бовар надоранд мегӯянд ҳоло ба натиҷаҳои таҳқиқоти бетараф умед мебанданд ки воқеиятро бозгӯ кунад. Никакой речи о самоубийстве быть не может, поскольку никаких моментов, которые бы указывали на какую-то депрессию или еще что-то, не наблюдалось. Вот. пас агар фарзияи худкушӣ неву куштор дуруст бошад, то куҷо имкон дорад ки ин одам мавриди ҳадафи хадамоти махсуси кишвараш дар як зиндоне дар маркази Аврупо дар шаҳри Вена қарор гирад? Ну, я хочу привести здесь слова Мурата Кетебаева, это оппозиционный деятель, который находится в Польше. мехоҳам суханҳои Мурод Кетебоев, як сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Қазоқистонро ёдовар шавам. вай баъди шунидани ин хабар гуфт ки ин танҳо кори дасти хадамоти махсуси Қазоқистон аст, чунки ҳама мухолифони Назарбоев кушта мешаванд. ҳоло хеле душвор аст ки дар бораи кушта шудани нафаре дар як зиндони маркази Аврупо суҳбат кунем. ман ҳаминро медонам ки ҳама ҳоло дар Қазоқистон онҳое ки маъракаи зидди Назарбоев шурӯъ кардаи Алиев баъди соли 2007-ро мушоҳида мекунанд, ба худкушии ӯ шубҳа доранд. ҳамин чиз ҳам маълум аст ки марги Роҳат Алиев барои Нурсултон Назарбоев дар ҳамин марҳалаи сиёсӣ лозим буд. ба наздикии интихоботи риёсатҷумҳурӣ қабл аз вақти Қазоқистон баргузор мешавад ва як моҳ баъд бояд мурофиаи додгоҳии Роҳат Алиев шурӯъ мешуду дар он матбуот ҳам бояд ширкат мекард. аз ин рӯ аз байн бурдани ӯ ба манфиати Назарбоев мебуд. Контролируемые структуры объявил о том, что сейчас будет проводиться ранние президентские выборы за год. бешубҳа Роҳат Алиев як шахсияти баҳсбарангез буд. дар баробари иттиҳомоти зиёд дар содир кардани ҷиноятҳои сангин, солҳои баъди фирораш аз Қазоқистон як сиёсатмадори мунаққиди шадидлаҳн шуд. китоби «Крёстный тест»ро чоп кард. ва бигӯед чаро шахсияти ӯ ҳамеша ва аз ҳад беш мавриди таваҷҷӯҳ аст? Потому что человек, который был максимально приближен к лидеру
который рулит уже Казахстаном более 20 ин одам лет. бо раҳбари давлат ки беш аз 25 сол сари қудрат аст хеле наздик буд. ӯ беш аз ҳама дигарон маълумот дошт, чунки аз манфиатҳои оилаи президент ҳимоят мекард. вай муовини раиси кумитаи амнияти миллии Қазоқистон, вале амалан раҳбари ин ниҳод буд. тамоми амалиёти махсус барои поккории матбуот майдони сиёсӣ, куштори сиёсатмадор Олтинбек Сарсимбоев дар соли 2006, куштори мири шаҳри Алмато Замонбек Нурқодиров дар соли 2005 ё бо ширкати Роҳат Алиев ва ё бо иттилои ӯ сурат гирифтааст. ҳатто баъди марги ӯ таваҷҷӯҳ ба шахсияташ кам нахоҳад И так шуд. далее. Это, конечно, Рахат Алиев мог принимать, и, скорее всего, принимал, если не прямое, то косвенное участие во всем этом, и, во всяком случае, имел полную информацию. ташаккур. Мирҳат Шариф ҷон, шореҳи масоили Қазоқистон дар радиои Вам Озодӣ буд. спасибо большое.